من ستارова Манижа ҳастам, ташкилкунандаи лоиҳаи бистрии рост. Ойлики як моҳаи ман аз 200,000 рубл боло. Марьями Назри ҳастам, директори ширкати Фаберлик. Дар ширкати Фаберлик маоши як моҳаи ман 3000 сомонро ташкил медиҳад. Қосимова Ситорамо, старший директор дар компания Фаберлик, маоши моҳонаи ман 4000 сомон. Абдуллоҷонова Мадина, бриллиантовый директори компания Фаберлик. Аз шаҳри Хуҷанд, маоши моҳонаи ман дар ин компания 13000 сомон. Ман Юсупова Ситора, элитный директор аз шаҳри Тюмен. маоши моҳонаи ман аз компания Фаберлик аз 300,000 рублей боло. Марҳабо, Собирова ҳастам аз шаҳри Екатеринбург, селектний директори ширкати Фаберлик. Маҳонаи ман дар ин ширкат 40,000 рубли русиро ташкил медиҳад. Раҳматова Гулрухсор, старший директор дар компания Фаберлик, зодаи шаҳри Конибодом, айни ҳол дар шаҳри Москва қарор дорам. Даромади моҳонаи ман 40,000 рубли русӣ. Ман Сатторова Таманно, старший директори компанияи Фаберлик аз шаҳри Душанбе. Маоши моҳонаи ман аз 4 то 5,000 сомон. Иброҳимиён Шаҳноза ҳастам, старший директор аз шаҳри Панҷакент. маоши моҳонаи ман аз ин компания зиёда аз 5,000 сомонӣ. Қосимова Ситорамо, старший директор дар компания Фаберлик, маоши моҳонаи ман 4000 сомон. Ман Суфия Восноро, старший директори компания Фаберлик, маоши моҳонаи ман аз 4000 сомон. Ман Икромова Парвина, серебряный директор аз шаҳри Кемерово. маоши моҳонаи ман аз 40,000 боло. Ман Маро Фарзона, золотой директор компании Фаберлик мебошам. Средний маоши ман аз 40,000 рубли русӣ то 59,000 рубли русиро дар бар мегирад. Асророва Нозанин, серебряный директори компанияи Фаберлик, шаҳри Душанбе. маоши моҳонаи ман аз ин компания 4000 сомон.